Алайкум, апомон, марҳамат кунед, шумо дар канали Силошоп. Лайк, подписаться фаромӯш накунед. Апомон, марҳамат кунед, барои новинка қабул кардем. И қати юбкашай, без размер, размер надора. Юбка бо кисача дора. Юбкаш қатия, ё размер надоран. Маташ лионай. Маташ ангарин баъд масалан кишвакай. На се намур расцветка дорем, апойма. Нақша нархи дастрас ай, апойма. Хе нарх дар ягон ҷо нестай. Нависем, доставка мекунем. Кишвакан. Се намур расцветка дора. То апое ки то 56 размер мепӯшем, ҳамон шуда мешавад. Бабо, ихе боромон ҳастанд, ирам хушуман, ё 200 сомониян, баъд навош бошад, 220 сомониян. Ёша барое ки ина ёш худш духтагия, ё фарқ мекунам, ва ина ёш дига хело, ё 200 сомон, ё 220 сомон. Хоста насиан, доставка тамоми ҷо дорем. Бо нехе боромонам ҳаста, чанд намудоша. Скриншот кан, калон дар кортон боша, дастрафтон, нархҳо дастрасанд. Ина бо новинка қабул кардем, марҳамат кунед.